ҳизби ислоҳоти иқтисодии тоҷикистон номзадии роҳбари ин ҳизб рустам раҳматзодаро ки пештар бо номи рустам қудратов маъруф буд ба мақоми президентӣ пешниҳод кард. номзадии раҳматзода рӯзи 24 август дар анҷумани ин ҳизб дар душанбе эълон шуд. дар тамоми донишгоҳҳо донишкадаҳо раиси ҳизби ислоҳоти иқтисодии тоҷикистон гуфт афзоиши сармоягузорӣ ба илм ва инноватсия, ислоҳоти ҷиддӣ дар низоми бонкӣ ва беҳтар кардани шароит барои сармоягузорон аз нуқтаҳои асосии барномаи пеш аз интихоботиаш аст. 0.15% бюджет ба илм хараҷот мешавад ҳар сола ва дар стратегия мо ба нақша гирифтагӣ ҳастем ки ҳамина ба 1.8% мерасонем. лекин баъзе вазорат ташкилотое ки мутасаддии иҷрои шамил ҳастанд инро иҷро накарда истоданд ва мо дар барномаи худ пешниҳод карда ҳастем ки дар оянда илм бевосита дастгирӣ ёбад ва мо анам кадрҳое ки дорем онҳоро аз даст надиҳем, дигар мамлакатҳо рафта кор накунанд, барои ҷумҳурии худамон, барои ободии иқтисодиёти миллӣ фаъолият намоянд. раҳматзода бори аввал дар интихоботи президентӣ ширкат мекунад, вале ду дафъа вакили маҷлиси намояндагон интихоб шуда ҳоло узви кумитаи тартиботи ҳуқуқи, мудофиа ва амнияти парлумон аст. бовар дорад бо барномаи пешниҳод кардааш бо дилхоҳ номзад рақобат карда метавонад. дар барномаи мо ҷабҳое ҳастанд ки мо рақобат карда метавонем, барое ки онҳо пеш аз ҳама фокуси асосии ба мардум аст, ба баланд бардоштани сатҳи камбизоятии мардум аст, барои кам кардани проблемаи қазоие ки дар иқтисоди миллӣ дорем. ва ман боварӣ дорам ки як қисми он барнома он самтҳои асосие ки мо пешниҳод мекунем мардум онро қабул мекунад. ин бори сеюм аст ки ҳизби ислоҳоти иқтисодии тоҷикистон дар интихоботи президентӣ иштирок мекунад. дар интихоботи президентии солҳои 2006 ва 2013 раҳбари пешини ин ҳизб олимҷон бобоев иштирок карда раъи камтар ба даст оварда буд. масъулони ин ҳизб худро мухолифи созанда ва мунтақидонаш тарафдори ҳукумат меноманд. бархе аз таҳлилгарон мегӯянд раҳматзода ва се довталаби дигари ҳизбҳои ба истилоҳ мухолифи созанда номзадҳо ба хотири пуррақобат нишон додани интихобот дар тоҷикистон вориди корзори сиёсӣ шуданд. иддаое ки номзадҳо ва ҷонибдоронашон рад мекунанд.